ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи Авто ТВ. Созен шербачо хубен, саломатетон созай. Имрӯз 23 сентябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Навори имрӯзамон беҳад навори хуб мегзарад. Тамошо кунем, пайгирӣ кунем бардори азиз. Агар ки шумо ҳам дошта бошед мисли ҳамин инсонҳо, ҳамин рақамҳои мо ҳай, метавонед ки ба WhatsApp ма муроҷиат кунед. Хона боша, мошин боша, замин боша, фарқ надора. Дар навори оянда мегирем, реклама гузориш мекунем шербачо. Дар наворҳои имрӯзамон ҳастай Opel Astra F ҳай, Daewoo Nexi, Mercedes-Benz C-Class, BMW 5 Series, хулас бо нарх навои арзон, талаботашонда ҷавобгӯ. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. Бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, Шаҳри Нав, Шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марамат занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, шербачо ба элони якмон мегзарем. Акинак элони якмон Opel Astra F солаш 1993 ҳай. Дар вахша ин мошин айни ҳол абио моторш 1.6 простой бензини холиай, коробкаш механика бардоро. Нархш 32000 сомонӣ боз муомила дора. Ҳамин акада занг бизанем, бигем ки ака аз номи Авто ТВ занг зесам, баги мошина ягон нарх навои сос ки мақсад савдош кунем. 6 моҳ ҳуҷҷат дора, 6 моҳ тонировка дора, монитор каага камера ҳаст, задни ход люк дора бардори азиз. ҳолати мошин 100% харидори конкрети боша мега биёя. аз номи канали ман занг бизане, ҳатман ҳамин акада аз номи канали Авто ТВ шумо до иншоалло ягон сим дига арзон мекунам мета. Состояниеш биқаги маладёжни мошина мега барои хидм кардам, айни ҳол камтар як маблағ дар корай, аз ҳамин сабаб фурӯхтанӣ мега акамон. Дарунаш салонош тоза каги, коробка ходовой ҳамаш 100%, мотор заги нестай. Хулас ҳуҷҷат дора бардоро, документош 100%. конкретни харидор бошӣ, занг бизан аз номи канали ма, рафта мошина дар вахш як бибин, баъд як муомилаи хуб ки бардор. баъд деям элонмон мегзарем. дӯстони азиз, мошинои арзон дар пешан, зиқ нашин. Opel Astra F солаш 1996 дар шаҳри Душанбе. Бардоро ин рақаме ки дар боло дидесен, ҳамин акада хона дар кора. айни ҳол рақаме ки боло дай, ҳамин акада хона аз шаҳри Истаравшан дар корай. айни ҳол мега срочна маблағ дорам, мақсад то нархи 100-110,000 сомона агар хона барои зистан баша мега дошта бошен, лутфан ҳамин акада занг бизане, хона харай. Astra F имрӯзамон 1996 дар шаҳри Душанбе, нархш 21000 сомонӣ, бензин плюс газ, кузовш универсал. дӯстони азиз, аби моторш 1.6 обычна, коробкаш механика. рақам 988 23 03 23 ва ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора мега, ҳама ҷош радной каге, рамаш заводской, хулас чашкош радной, ягон ҷош задаги, пусидаги, кандаги, нақидаги надора. сеим элон монда мегзарем. ҳамо акада агар дошта бошен, дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, хона аз ноҳияи Истаравшан, аз шаҳри Истаравшан дошта бошен, срочна хонахар ҳастанд, мега занг мезанам, мақсад хона мегирем. Astra F имрӯзамон солаш 1992 дар шаҳри Душанбе, нархш 20000 сомонӣ, беҳад мошинаи арзонмондаги имрӯз. краскаш сирх, бензин плюс газ, кузовш универсал, аби моторш 1.6 бардоро, коробкаш механика. рақамаш 555 32 7007. мошин дар ҳолати хуб қарор дора бардоро. шумо изона кашен ки мошини мара светиш сирхай хелай бардоро. ҳамин мошин корта буд кад, як камдита бартараф карди, мошин беҳтарин боша. агар фарқаши камтар як кандаги дошта боша ёки светиш сирх боша, изона кашен, мақсади гапм бардоро. ба элони чорамон мегзарем. оли бисёриҳо ҳаста мега ин мошин сирхай хелай айбай женское, ягон ҷои женскоӣ надора бардоро. Daewoo Nexia солаш 1995 дар шаҳри Душанбе, 10000 сомонӣ, вообще нархаш капека бардоро. бензин плюс газ, кузовш седан, абио моторш 1.6. дӯстони азиз, коробкаш механика. рақамаш 917 66 66. мақсади гапм ки дӯстони азиз,
даруни мошин тоза бад нест. ия моторша ишон додагай мошинша дар ҳолати хуб қарор дорад. Коробка ходовои 100%, баллонош 70%, моторши 16 яъне ки 1.6 меган. талаботи худашда ҷавобгӯ боз болои ҳамаи ин бародарҷонои ман ки бошед лайка бизанен. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора. 10,000 сомонӣ 7 моҳи дига ҳуҷҷат ҳолаташ биқагӣ. ба эълони 5-мон мегзарем акинак падрият мондагем Astra F-ора Daewoo Nexia бо мошинои хубтар дар болотаран. Daewoo Nexia солиш 1995 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 13500 сомонӣ. Бензини газ, кузовиш седан, аби моторши 1.6 дӯстон. Коробкаш механика. Кадомеда ки механика маъқул боша, марҳамат ина занг бизанен. 13500 сомониш мега. Рақамош 902 17 66 66 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. мошинча дар ҳолати хуб қарор дора. Ишани 100% баллонош 60%, мотор нав каде мега, айнол блок, головка ҳамаш Opel. хулоси гап ин мошин ҳуҷҷат надорад дӯстон. марҳамат Daewoo Nexia имрӯзамон солиш 1995 дар шаҳри Душанбе. ходовиш соза, баллонош 70%, состояниш биқагӣ. шашм эълон монда мегзарем инак дӯстон. бародарҷоно, дастгири шумо пешравии кори моҳе. агар ки жалка набошад, аз дастон меояд и кори кагитон. як донаи лайкчаи бисма дариқ надорен дами канали ма. касоне ки меҳмон ҳастанд лутфан подписатсия кунен. Daewoo Nexia солиш 1996 дар шаҳри Душанбе. ирам нархаш 13500 сомонӣ. кузовиш седан, аби моторш 1.6, коробкаш механика бардоро. рақамош 902 17 66 66 ҳамин рақамода WhatsApp дора. мошинша дар ҳолати хуб қарор дора. коробка ходовиш 100%, 4 баллони нав, иран ҳуҷҷатош бучидагай. мошин германския мега. ина марҳамат аккумулятори нав боз бардоро. мошинои нав ба нав бо нархи арзон нестем. мақсад занг бизанен, як желанитона бибинен. инак ба эълони 7-мон мегзарем. мошинора бисёртар мондем ки подписчикҳо тамошо кунанд, роҳат кунанд, дам бигиранд. аз дуру наздик тамошо кеса бошен. дилам ба бардорои ғариб беҳад месӯза бардоро. шумо бисёртон хонахар, мошинхар ҳастен. Mercedes-Benz C-класси имрӯзамон солиш 1994 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 37000 сомонӣ. бензин плюс газ, кузовиш седан, аби мотораш D. коробкаш механика дӯстон. рақамош 902 88 1077. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. задагӣ мега, пусидагӣ надора. электропакет, центр замок, мотор, коробка созай, чашкёш умуман варид кардагӣ нест. газ ё рачор зайгай, яъне ки мошин срочно савдо карда мешавад. салон дарунаш тоза. танаи мошини вообще-то шишай. харидори конкретира мега 18 дорем бо нарх навои 37000 сомонӣ. муомилаш аз номи канали ман дӯстони азиз. ба эълони 8-мон мегзарам ака. видеои имрӯзаона бовар кунед, агар вообще видеои бомба гузарондасем. боз Mercedes-Benz C-класси имрӯзамон солиш 1994 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 38500 сомонӣ. муомилаш аз номи канали ман. бензин плюс газ, кузовиш седан, аби моторши 1.6, ирам коробкаш механикаи дӯстон. тана шиша ростига мошин дискои панҷшоха дора. гуфтиам одам шапалоқски. коробкаш механика. рақамош 30 10 06 20 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. газ бензиниш мега кор мекуна. полни объёмни кайги, мотор, коробка ходовиш созай. документаш утилизатсия дора. на ходу гаштиса мега мошин срочно фурӯхта мешавад. масъалаи маблағ камтар дар кор аст. занг бизанен дар шаҳри Душанбе мошин рафта мошина харидорӣ кунен. эълони 9 монда мегзарем. инак дар давоми ҳамин видео мошинои беҳтарин бисёй пайгирӣ кунен бародаро. то охира тамошо кунен. фаромӯш накунен лайк подписатсияра. Mercedes-Benz C-класси имрӯзамон солиш 1995 дар шаҳри Конибодом қарор дорад. беҳад номаш хушрӯ, хидмат маъқулаи Конибодом. бародарои Конибодомӣ агар ҳамин ҷа бошен, дар комментария банависонед ки мо аз Конибодомем. бензин газай бардаро. кузови иян седан,
объем моторш 1.8 коробкаш механика. рақамон 127 58 00 21 ҳам ватсап ҳам дастӣ занг бизанед бардоро муроҷиат кинен аз номи канали ман бо насиб боша шумо да ягон сум дига арзон мекунамета. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره، تخص موتور داره، اوتیلیزاسیون داره، ماشین نازده ای وگان یک دست گشتگی میگه برداره، ماشین یک دست گشتگی 95 سال دکومنت دارد. خلاص معامله خوب کنین بریم بگیرین. با الونی 10 همون میگذره مکینک الونی 10 همون مرسدس بنز ایشی یک کلاس های یک کلاس بسیار آدم دا معقول برداره خدمنام معقول. سالش 1995 در شهر خوجند، نرخش 45,000 سومانی، بنزین پلوس گاز، کوزوفش سدان، ابیو موتورش دهی. کسی دکی مرسدسی مقصد اتوماتیک معقول باشه، این مرحمت زنگ بزنید در شهر خوجنده. برادر خوجندی همینجا باشیدن، یک دونه لایکش ما هم فراموش نکنین. رقمش 987 05 96 99 هم واتساپ هم دستی مراجعت کنید از نام کانال من. گازیاره 4 زایگه میگه خداوی موتور نقص 4 تا بالون نو 4 در الکترا پاکت اتوماتیکا автопилот варианти али 6 هم با میبینیم میگه کمان مرحمت ما وариант های али 6 اگر که یگان ماشین داشته باشین با نرخ نواش دوباره کننده ماشین بگیرین. با الون 11 همون میگذاریم. الون 11 همون BMW 5 سریس بردارو در این نرخی نوعی که افتاتوی شما در میمونه بشخی به حد ماشین ها کمیابن. در شهر دوشنبه حالت ماشین به قیگی گفته آمدم 35,000 سومانی BMW 5 سریس کوزوفی سدان ابی موتورش 1.8 коробкаш механика рақамаш 981 77 77 به حد رقمش هم معقول میشید. салон дарунаш тоза чотка мотор 1 грамм задагӣ пусидагӣ надора коробка хадавош 100% мошин тоза як даст каштагӣ мега ягон ҷош пусидагӣ надора 4 балон нав мотори 1.8 хулас номероша мега падарка метам боз болои ҳамаи ҳамин 2 моҳи дига ҳуҷҷат дора бардоро дига чит мефона дӯсти азиз. ба элони 12 ҳамон мегзарем. الونی 12 همون BMW 5 سریس سالش 1996 در شهر دوشنبه قرار دارد. ماشین 45,000 سومانی میگه BMW 5 سریس این زمان 45,000 سومانی بنزین خالی کوزوفی سدان ابی موتورش 2.5 коробкаш механика رقمش 907 07 05 17 هم واتساپ هم دستی زنگ بزنید مراجعت کنین. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. краскаш родной салонш дарунаш чотка тозакаги 4 дар электропакет боз 4 балони дига навай бардоро аккумулятор нав вообще як иванус мотор як иванус 100% хадавоиш 100% коробкаш механикаш 100% камтарак арзон меша ҳуҷҷат надора. با الونی 13 همون میگذاریم شهر بچه‌ها برادرای غریب تماشا کیسه باشین همه همین نواری امروزی که اگه بهرش مای از غریبی 6 تا تماشا کنین ماشینای ارزانه که خیلی طلباتش تا جوابگو BMW 5 سریس چورنی سویت سالش 1996 در شهر خوجان قرار دارد. نرخش 35,000 سومانی سستانی ماشین خدم گاب ندارم. салонш дарунаш кожа чотка хишрукаги абио мотори и 2.5 коробка и механика дӯстон рақамош 928 0081 10 ҳам ватсап ҳам дастӣ бародаро ватсапҳои ҳамёда занг бизанед агар ки мошинхар бошен дар ватсап ман нанависонем бо бисёриҳо занг мезанам меяд ки ака мошиндорӣ ман мегӯям дар видео мондагиам. دوستان عزیز подписчикони محترم در همینجا نوار امروزان با اتمام میرسه تمام میشوه فراموش نکنید دستگیری را کسانی که مهمان هستین از بالا گذر باشه اگر یک دانه لایک و подписи سرزیر کنین شما هم داشته باشین بردارای غریب این همی رقم های ما های میتونین که در واتساپ ما مراجعت کنین صورتاش با معلوماتاش بنویسونین در نوار آینده خانه باشه ماشین باشه زمین باشه فرق نداره میگیرم در اکران میگذارم.
ҳамон рақамое ки мондам бародаро аз шаҳри Истаравшан хона дар Корея касе дошта боша агар хона то 100-110,000 сомонӣ харидори конкретняй мехараш. боқӣ дар паноҳи Худо бошен то наворҳои оянда.